брифинги матбуотӣ барои намояндагони васоити ахбори умма бо гурӯҳи коршиносони дафтари минтақавии Ташкилоти Умумиҷаҳонии Тандурустӣ бо иштироки масъулини Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба COVID-19 баргузор шуд. Бемории COVID-19 ки имрӯзҳо тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, байни рӯзноманигорон дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ сару садоҳоро ба бор овардааст. Аммо ба гуфтаи намояндаи Дафтари минтақавии Ташкилоти Умумиҷаҳонии Тандурустӣ, пешгирии асосӣ ин шустани даст мебошад. Самое банальное, но самое эффективное средство – это мытье рук и личная гигиена. Каждый человек должен посмотреть на множество плакатов, которые развешаны везде по городу, о том, как мыть руки. Это не просто сполоснуть. Это воздушно-капельная инфекция, и поэтому человек может заразиться от другого человека, когда он имеет дело с больным, во время кашля, чихания и даже при разговоре. хотиррасон менамоем ки Ташкилоти Умумиҷаҳонии Тандурустӣ 1 майи соли 2020 бо мақсади дастгирӣ барои пешгирии COVID-19 дар Тоҷикистон фаъолияти худро шурӯъ кард. Бо мақсади пешгирӣ аз сироятшавӣ ба COVID-19 брифинги матбуотӣ дар шакли онлайн конферонс тавассути барномаи Zoom баргузор карда шуд. Саидаи Раҳимӣ ва Муҳаммаднабии Мирзораҳим, хабар ҷаҳоннamo.